Апай Манижа, апай Манижа, лайкора биза, апайҷон. Духтарак ай салон красоты занг зад, ай салон красоты занг зад. iPhone 15 Pro Max амера ки ина гуфт, ба я шиносам мегирам подарка. Ина, апаҷон, кадом намегири подарка? Ина, пачка телефон нав, апа, сурат севгазак дора, пачка салафан печанд, нав наван, 1700, коробка, зарядник, наушник, чехол, ҳама чи подарка, ҳамаш, бардоро, чехоло гизала гизала подарка. Ина, бардоро, акция кардагим, 1700 сомонӣ. Ина, бихарен ҳамин нархда, доставка 25 шаҳр нави вилоят Хатлон, доставка ашёти ма бепулай. 25 шаҳр нави вилоят Хатлон, бардоро, доставка бепулай, ашёти ма. Мақсад, телефоно зура, коркунишон зуран, ҳамашон зур кор мекунанд. iPhone 15 Pro Max, бардоро, як магазин якайспон ҳамиш хубе ки хубӣ дора ки телефони беутона биёрен, абатен болоштун телефони iPhone 15 Pro Max, любой хе телефона мегирен, мерин, телефон истифода бурдагӣ дорен, дарасон кина беу ай биёрен, ман қабул мекунам. Чанд сими аст, болоштун телефони пачкато метавонед. iPhone 15 Pro Max Тайланд ай, мақсад, телефони чёткий, чёткий, камерашам оз ишонтон метавонед, бародаро, камерашам ишонтон метавонед. Камераш зур кор мекунад, ина пешаш, ақибаш. Я ду бародар ман азан, пешаш, ина ақибаш, ина, бародар, камераш чёткий, чёткий ай. Хона дори, Техно дори, Редми дори, Ҷинго дори, любой телефона биёр, ина болоштун те телефони пачка пачка бигӣ. 1700 аксакаги бихаред, доставка 25 шаҳр нави вилоят Хатлон, доставка бепулай, бародару, 25 шаҳр нави вилоят Хатлон, доставка бепулай, шоти ма. Ина, бародару, биёед, марҳамат, любой наму телефоно ҳаст. Ина алиш болоштум, любой кора мекунам магазин акайс мобин, Қарғанда, кӯчаи Бор, магазин акайс хуна. На, биёед, бародару, бозори Фаровон, дукони 121, бозори Фаровон, дукони 121.